ҳафтаи сипаршуда дар пайи гузарондани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба кормандони раёсати вазороти корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда муяссар гардид ки интиқол ва фурӯши беш аз 2 килограмм воситаи нашадорро пешгирӣ намоянд. гузориш дар ин бора. ба ҳамагон маълум аст ки интиқол, паҳн ва фурӯши воситаҳои нашадор ҷиноят буда тибқи қонунгузории кишвар ҷазои сангин пешбинӣ гардидааст, вале мутаассифона боз нафароне ёфт мешаванд ки дидаву дониста даст ба чунин кирдорҳои номатлуб мезананд. ҳангоми доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда як нафар нашаҷалоб муайяну ошкор карда шуд. дар рафти ин амалиёт шаҳрванд Собиру Фозилҷон соли таваллудаш 1958 сокини шаҳри Турсунзода гумонбар дар муомилоти воситаи нашадор дастгир гардид. ҳангоми кофткӯ аз борхалтаи ӯ 2 килограмму 144 грамм воситаи нашадори нави афён дарёфту мусодира карда шуд. ин миқдор маводи нашадор агар ба дасти истеъмолкунандагон бахусус паҳнкунандагони он мерасид, даҳон нафари дигарро ба коми ноумедӣ партофта нашаманд мегардонид. мавриди зикр аст ки дастгиршуда пеш 2 маротиба ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда бошад ҳам боз даст ба ҷинояти нашаҷалобӣ задааст. айни замон ин нашаҷалоб дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташ дар асоси моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад.